дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри турсунзода асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба хоҷагии деҳқони муродҷон ташриф оварда бо ҷараёни кишти такрории шолӣ ва ҷамъоварии пиёзи барвақтӣ шинос шуданд хоҷагии деҳқони муродҷон серсоҳа буда дар деҳоти турсун тӯйчиев ҷойгир аст ва он соли 208 аз ҷониби оилаи мадраҳимовҳо таъсис дода шудааст дар тавозуни хоҷагӣ 64 гектар замин мавҷуд буда аз ин ҳисоб дар масоҳати 12 гектар пиёзи барвақтӣ ва дар якгектар гандум кишт карда шудааст айни замон дар хоҷагӣ 54 нафар ба кори доимӣ ҷалб гардиданд ки аксари онҳо сокинони маҳаллаҳои атроф буда бо маоши хуб таъмин мебошанд хоҷагидорон умед доранд ки аз пиёзи барвақтӣ беш аз 100 тонна ҳосил ҷамъоварӣ кунанд яке аз самтҳои асосии фаъолияти хоҷагии деҳқонии муродҷон шолипарварӣ мебошад ва соли ҷорӣ дар як гектар ин навъи зироати кишоварзӣ кишт карда мешавад бояд гуфт ки дар заминҳои хоҷагӣ шоли кишти такрорӣ буда қабл аз ин аҳли заҳмат дар кишти асосӣ карам корида ҳосили хуб ба даст оварда буданд пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни боздид аз рафти ҷамъоварии ҳосили пиёзи барвақтӣ ва кишти шолӣ бо деҳқонон суҳбати самимӣ ороста ба онҳо дар самти истифодаи босамару оқилонаи замин истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ва ҷонибдорӣ аз сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон изҳори сипос карданд ба гуфтаи хоҷагидорон фаровони оби полезӣ таъмини саривақтии нуриҳои минералӣ ва обу ҳавои мусоиди минтақа ба кишту парвариш ва истеҳсоли маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ хусусан шоли мусоидат мекунад дар асоси дастуру супоришҳои пешвои муаззизаи миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати ба оби полезӣ таъмин намудани хоҷагиҳои деҳқонӣ идораи давлати беҳдошти замин ва обёри шаҳри турсунзода пайваста талош менамояд ки хоҷагиҳои деҳқониро дар мавсими обдиҳӣ бо оби полезӣ фаровон таъмин намояд дар шаҳри турсунзода зиёда аз 1948 адад хоҷагиҳои деҳқонӣ мавҷуд мебошад ки масоҳати умумии заминҳои корами оби 13450 гектарро ташкил медиҳад хоҷагидорон соли сипаришуда аз як гектар шоли беш аз 3 тонна биринҷи аълосифати навъи лазер истеҳсол намуда имсол низ ният доранд ки ҳосили баланд ҷамъоварӣ кунанд иқлими шаҳри турсунзода барои кишту парвариши шолӣ ва истеҳсоли биринҷи хушсифат мувофиқ буда дар ин самт хоҷагидорон таҷрибаи баланд доранд ин шабу рӯзҳо заҳматкашон бо мақсади кишти саривақтии шолӣ дар саҳро саргарми кор ҳастанд дар ҳамин ҷо ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз ҷониби масъулони корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии тоҷик агролизинги вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон техникаи нави кишоварзӣ ки барои шинонидани парвардаи шоли пешбинӣ гардидааст муаррифӣ карда шуд таҷрибаи мазкур дар миқёси мамлакат бори нахуст амалӣ шуда қаблан деҳқонон парвардаи шолиро дастӣ мешинониданд тавре мутахассисон иброз медоранд ин навъи техника каммасраф буда бо истифода аз сӯзишвории дизелӣ дар як соат метавонад дар сифр аз 130 то сиф аз 15 гектар замин парвардаи шолиро шинонад масофаи байни парвардаҳои шоли то 4д сантиметрро ташкил дода парвардаҳо дақиқ ба замин шинонида мешавад ва ин таҷриба имкон медиҳад ки шолипарварон тухмиро ба маротиб сарфа намоянду ҳосили фаровон ба даст оранд корхонаи оиди давлати тоҷик агронизинг бо супоришу дастури пешвои миллат аз ҷумҳурии чин якчанд адад техникаҳое барои кучат намудани шоли ба ҷумҳурӣ ворид намуд ки имрӯз мод шаҳри турсунзода оиди истифодабарӣ ва таҷрибаи он барои деҳқонон мо шолиро кучат карда истодаем ки ин техника бис қувваи аспро дар бар гирифта дар як баст ш ҷӯякро парварда намуда байни қатори ҷӯякҳо аз чрда то шд сантиметр мебошад чуқрии решаи парвардаро аз се то па сантиметр зерилой менамояд инчунин кори якчанд нафар деҳқононро осон менамояд ин дар як гектар аз па то ҳафт литр сӯзишворӣ сарф карда мешавад мо дар оянда ният дорем ки шумораи чунин техникаҳои шолишинониро дар ҷумҳурӣ зиёд намуда шахсоне ки оиди харидорӣ намуданд ва ба тариқи иҷора гирифтани ин техникаҳоро доранд омӯзонида ва барои истифодабариашон ёриву амалии худро мерасонем дар шаҳри турсунзода دستور سپارش پشوای ملت، پریزدنت جمهوری تاجکستان، محترم امام علی رحمان، تهنیک های معاصر یعنی حاضر زمان از جمهوری چین وارد نمودیم. در آینده چونی این ها را بسیار وارد می نماییم برای پیشرفتی رفت نحال شنانی شالکاران، барои кори деҳқонн осон шавад мақсад аз ворид ва дастраси хоҷагидорон кардани техника ва мошиноноти муосири кишоварзӣ бо дастгирии бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ин осон кардани кори деҳқонон вусъат бахшидан ба кишту парвариш ва ҷамъоварии маҳсулоти тару тозаи табиӣ ва ба ин восита рушди соҳаи кишоварзӣ дар мамлакат мебошад бояд гуфт ки дар хоҷагӣ парвариши ниҳоли дарахтони ҳамешасабзи ороишӣ аз қабили туя сарв санавбар мажевилник павлония ва чанд навъи дигар ба роҳ монда шудааст ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки аз тарафи хоҷагии мазкур дар мавзеи талу теппаҳои бекорхобидаи лалмии деҳоти навободи шаҳри турсунзода панҷ сол қабл дар масоҳати с0 гектар боғи чормағзи навъи чандлер 8аи туркӣ бунёд карда шудааст ниҳоли дарахтони ин навъи чормағз қатпас буда ҳосилнокӣ баланд доранд инчунин дар ин мавзеъ дар масоҳати п гектар боғи олуи сиёҳ низ бунёд гардидааст хоҷагидорон дар самти парвариши ниҳоли дарахтони мевадиҳанда ва ороишӣ аз ҷумла лимӯ низ таҷрибаи хуб доранд ва бо ин мақсад дар масоҳати як гектар гармхона таъсис доданд дар боғҳои хоҷагӣ низоми обёрии қатрагӣ ба роҳ монда шудааст ки ин омил ба нашъунамои хуб ва ҳосилбандии дарахтони ҳосилдеҳ боис гардидааст дар масоҳати п гектар барои таҷриба парвариши лаванда ҳамчун гиёҳи шифобахш дастоварди назаррас арзёбӣ мешавад зеро гиёҳи мазкур хусусияти зиёди табобатӣ дошта аз гули он равған истеҳсол мешавад ки ҳам дар соҳаи тиб ва ҳам дар косметология васеъ истифода мегардад инчунин аз гули он дамъоба омода карда мешавад пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба роҳбарияти хоҷагии деҳқонии муроҷон барои бунёди боғҳои намунавии серҳосил ва сабзу хуррам намудани ин мавзеи қаблан бекорхобида изҳори сипос намуда иқдоми мазкурро шоистаи таҳсин арзёбӣ кардандароғивсодарта тсеъс пан гектар замин ниҳоли лаванда шинондем дар се соли наздик мо истеҳсоли равғани лавандаро аз худ карданим боз дар хоҷагӣ дарахти нави павловния норзиз парвариш мекунем ин нави дарахт худро ҳамчун масолеҳи сохтмонӣ ва барои истифода дар мебел хеле хуб исбот кардааст назар ба дарахтони сӯзанбарги россия қариб пн баробар фоиданок буда ба шароити обу ҳавои мо хеле мувофиқаст хоҷагӣ инчунин гандуми нави бастерби шолии нави лазер пиёзи нави сибир кишткард мо инчунин дарахтони ороишӣ ва буттаҳои навҳои сипарис мажевелник туя санавбар ва ғайреро парваришмекунем мо кӯшиш менамоем ки дар таъмини аамнияти озуқаворӣ саҳми худро гузорем ҳамин тариқ аҳли заҳмати хоҷагӣ ҳам дар кишти асосӣ ва ҳам дар кишти такрорӣ ҳар қитъа заминро бо самар истифода намуда ба истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла ғалладона ва сабзавоту полезӣ машғул мешаванд дар ҳаминҷо номгӯи зиёди маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла шолию биринҷ ҷаву гандум мошу лубиё зағир дони офтобпараст чормағз پامیدور و بودرینگ جوار مکه ای دان که در خودی خوجگی دهقانی مراجان کشت و پرورش و استحصال میگردد به نمایش گذاشته شد اهل زحمت شهر تورسون چون دیگر ساکنان مهنت قرین مملکت هدایت و راهنمایی های پیشوای ملت محترم امام رحمان را و به سبب استفاده با ثمر زمین های در اختیار داشته خصوصا خوجگی های دهقانی و انفرادی و یاری رسانی شخصی قطعه های نزد حولگی با ثمر و عاقلانه استفاده برده محصولات تر و تازه طبیعی истеҳсол менамоянд аз ҳосили ба даст омада дар баробари таъмини эҳтиёҷоти хонавода барои ду соли минбаъда низ ба миқдори зарурӣ ғалладона ва маҳсулоти консервашуда захира мекунанд дар баробари ин деҳқонони заҳматпеша ҳамасола аз ҳисоби кишту парвариш ва истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат ки яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мебошад саҳми назаррас мегузоранд